Боз модар, боз модарам, боз модар. Ба дилам зад, амо чашмо, мефаҳмӣ? Ба дилам зад. Нафаҳмидам, барои чӣ ба шавҳарам раҳмат? Чӣ хел ба Раҷабалӣ Ибронӣ. Занакҷон, Занакҷон, о Занакҷон. Ассалом, мардак, омадем? Бале, бале, омадам. Саломатит хуб, ҳама тинҷа? Эй, саргардониҳо мондаи ко. Саломат бошед. Биёед, мардак, ман тайёр шудам, шумо ягон либоси нағзтона пӯшед, ба тамошо меравем. Худоё, бо чӣ хел фаҳмонам? Занакҷон, рости гап, имрӯз рафта наметонем. Барои чӣ охир? Шумо гуфтин, охири моҳ меравем. Шумо имрӯз бояд маош гирен, гуфтин, маош мегирам. Бале, бале, маош ма гирифтам, занак, не ки як мушкилӣ шид. Модара камтарак вазъи саломатиш бад шид. Барои лечение кардан, барои дору харидан пул лозим шид. Дигар илоҷ надоштам, маоши гирифтагӣ ман модар додам. Хуб. Хай, Худованд розӣ боша, саломатимон боша, моҳҳои оянда ё ҳафтаҳои оянда, иншоалло, ки ҳатман ба тамошо, ба сайри гашт мерем. Боз модар, боз модарам, боз модар. Ба дилам зад, амо чашмо, мефаҳмӣ? Ба дилам зад. Тамоми зиндагии шумо барои очатон, ҳамин як сумёи барои очатон. Аммо очатон ба ғайри шумо дига бача надорад. Ҳама нозу нузша дар худ мо мекунад. Оча, оча. Тоқатам тоқ шу, мефаҳмӣ? Ман ҳамин зиндагита, очата биёр, зиндагӣ ки ман рафтам. Оча, оча. Дилам зад ҳами оча. Вақте оча зиндагӣ кардан гирам, очата биёр, ами қишлоқ, ами оча зиндагӣ кунад инҷо. Тоқатам намондааст. Як моҳи дароз интизор шав, интизор шав, ки маоша мегирад, як ҷо меравем, як чизи ҳалол мехӯрем, як чиз мехарем. Ин бошад, маоша мегирад, очаҷонаш равон мекунад. Интизор кардӣ қатия моча. Мочата биёр, дар ами қишлоқ ҳаминҷа зиндагӣ кунад. Як занг зада домода раҳмат гӯем. Худо ба шукр, ки ҳамин домодам будаи, кори мо буд шудаганӣ. Чӣ кор мекардем? Ин пули ҷарроҳия доданам осон нест. Баракаёва ки Алло. Алло. Очаҷон, ассалом, созен, оча? Раҳмат, раҳмат. Занг задам, гуфтам, ки раҳмат гӯям ба ту, ба шавҳарат. Нафаҳмидам, барои чӣ ба шавҳарам раҳмат? Чӣ хел барои чӣ? Охи, барои пули ҷарроҳӣ аката доданаш. Охи, агар шавҳарат намебуд, намедонам мо чӣ кор мекардем. Раҳмат барои шавҳарат, ки пули ҷарроҳия дод, бародарата ҷарроҳӣ кардем. Аз чанд як чанд нафар пурсидам, ман пул ёфта натавонистам. Як бор дигар аз номи ман раҳмат гӯ, духтарҷон. Тони, агар баъд биё, хабар гир аката. Майлаш, оча. Боз модар, боз модарам, боз модар. Ба дилам зад, амо чашмо, мефаҳмӣ? Ба дилам зад. Тамоми зиндагии шумо барои очатон, ҳамин як сумёи барои очатон. Мардак. Хоб, гӯш дорам. Мардакҷон. Саргардон наша, ҳозир телефон куҷо шид? 3 дақиқа шид, аллакай такси омадагия поёнда. Ма таксие ки караван айку, калон, бору бутук, ҳама чизота 100% мебара. Ҳозир ман шогирда гуфтагӣ, меояд то поёна. Сетка петка дори, либос либос дори, чӣ чиз дори, ҳамаша нуқта ба нуқта мебара, мошинда мемона, рост хонаи очак. Ягон суннати таксира, ман таксира гуфтагиам, мея, мегира, мебара. Мардакҷон, очам занг зада буданд. Ман хатои худро фаҳмидам, бахшиш. Ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. Гӯш занак, аввал андеша гуфтам, баъд гуфтор. Ман сабаби нагуфтанумам дар ӯ ай, ки ту зани маӣ, ту қатъи ман зиндагӣ мекунӣ, хиҷолат нашай, ки ман модари тура, ман акаи тура пул қарз додам, хиҷолат нашай. А ту бошӣ, гапҳои паси баланд гап мезанӣ. А барои ҳамин аин сипас аввал андеша кар. Ма ин пула бигӣ, таксиш дадорам, рост больница бира, аката хабар бигӣ. Ман ягон ним соат пас бачаро мебинам, худо хоҳад, ба больницара меом. Фаҳмо? Раҳмат, мардак, шукр, ки шумо ҳастед. Подпис Ҳо, бачам Раҷабалӣ, ҳо, рафтай колели узи, рафтай занат. Э, бача, гӯш кун, агар ҳами ҳози омад, гуфт, ки ҳамишам духтарай, бегаҳӣ омадӣ, сеткаакоша, бору бухчаакоша ҷамъ мекунӣ, мегирӣ, мебарӣ, хони очаш мепартоӣ. Фаҳмидӣ? Дар кор неста мода духтарзой. Э, омадӣ? Чӣ гуфтам? Холаҷон, мутаассифона, шамхта гуфтам. Чӣ гуфтам? Мутаассифона, шамхта. Як ова, як чихнугрес. Ту кадом узӣ рафтӣ? Не, кадом узӣ рафтӣ? Ами узии арзонак рафтӣ бо қатъи ами очат рафтӣ бо и очаи ту доимо ҳама ҷои арзонак мебара. Охи, як узии қимат нарафт, яке рост мегуфт, бо духтар гуфтам. Э, ту дута духтар дорӣ, басай. Охи, чӣ баркора ту иқа духтар мезоӣ? Буро, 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 рага чои гарм дам ку, буро, буро. Ах, пушти хунуки ту намона, пушти хунуки ту намона. Ҳамин духтар зоид, чӣ бало келин шудӣ, як шербача зоида наметонӣ? Охи, ин ҳаба келинои ҳамсоя мебинам, ҳавас мекунае, ҳар як шербача, ана самбусача бори рӯи бачаҳошон. Ду духтари қазои дар ранги худаш, инча духтар гуфтан. Гимша қитяк духтар зоид, ҳамҷа бега, ҳамҷа биям бача. Хуш омадӣ, Шамсҷон, хуш омадӣ. И кадом шамол парондита, холат ба хотират расиду бе як оваки хунукутим, ки айраҳи дур омаде, ки ганда ташна мондагӣ. Ҳама соз, тинҷ? Шумо чӣ кардед? Ҳама тинҷа? Э, хоб, тинҷай, бачам. Чӣ гап, Раҷабалӣ куҷо дорад? Раҷабалӣ ҳами саҳар кор рафтай, бачам, оли ҳами замон мебиёям. Ҳамин настроение ма доимо ҳами зани Раҷабалӣ мепаронам. Бо чӣ гап? Меги, келин биёри, ҳами бачая занти ма. Я овака гир, ай раҳи дур омадӣ, гир. Раҳмат. Ташнагита шикан, гир, як қанда гир, як ширинакай, турушакай, талхакай, даҳанта ширин кара, талха кара шин. Чӣ гап, хола, гурӯ нахӯрдед? Доимо ҳамин настроение ҳами келин мепарона. Ако ҳавас кардем, гуфтем, бачамона зан кем, келиндор мешем, хурсанд мешем, ки бало мешиди, бачам. Ҳамин қа ташвиш дар болои сара намхе бор мешидай. Ин ҳами зани Раҷабалӣ бо рафтай узӣ, бо гуфтаи духтар. Ох, ҳами дута духтар дора, басай. Охи, о, чӣ дар корай духтари арасута, чӣ кор мекуна? Ҳам як бачаи дига куна ё дута бача куна, басай дига, охи. Холаҷон, ма як гап занам? Хак мефората, гап зад, ҷони хола. Шумо худтон медонед, ки ман се фарзанд доштам, ҳар сеш духтар. Якташ дар дунё гузашт, ҳозир шукронаи худо, ки дуташ ҳаста соли ман. Ҳар вақтеам ба ёдам мезана. Хай, шумо модарин, бояд бо бифаҳмед, ай мода нақста не, ки ҳозир ман вақти хона медурам, фарзандонро мебинам, дига муҳим нест, ки мада бача боша, духта боша, ҳаст. Ҳо, ҷони хола, рост мегӯю, не ки мара мефора, ки келинам бача дошта боша. Ман бачая дӯст медорам. Ҳами худам ки як бачаҳак дорум, ҷони хола, мефора, ки ҳами бачаҳакам чор панҷта бача дошта боша. Мефора, ман хонам пури бача боша. Ман бачая нағз мебинам. Мехоҳам, намехоҳам, дамат намераи бача таваллуд карда меҷа. Гир, гир, дарта ширин ку, гир. Бисёр гап наза, хуш омадӣ. Раҳмат. Занак. Лабай, мардак. Ассалому алайкум, занак. Ассалом. Монда набошӣ, занак. Раҳмат. Чӣ ҳол дорӣ, занак, хуб ҳастӣ? Омадем, мардак. Духтар рафта омадӣ охӣ? Ҳо. Чӣ гуфтам духтарам? Ишон духтар. Баъд, занакҷон, зиқ мешавӣ. Як чиро фаромӯш накард: одамизод бояд барои ҳар як доду надоди Худованд шукргузор бошад. Занакҷон, духтар боша, ба ҷону дил қабул дорем. Медонӣ, ки беҳтарин падару модар ҳамун падару модаре ҳастае, ки ду духтар, се духтар ба воя мерасонад, калон мекунад, тарбияи дуруст мекунад ва ба обрӯ ба шавҳар мебурад. Медонӣ, ки беҳтарин падару модар анам падару модаранд. Занакҷон, бисёриҳо дар орзуи фарзанданд, бисёриҳо нохуни фарзанда ёфта наметавонанд. Барои ҳамин ҳеҷ вақт зиқ наша, ки мо дута духтар дорем, наи сеюмаш ба дунё меояд. Фақат шукрона кардан дар кор барои буданашон. Фаҳмидӣ мара? Хоб, майли. Созӣ, тинҷум? Ассалому алайкум. О, майли, хай, духтарам, майли, хай. Салом алайкум. Созӣ, бачам, тинҷӣ? Алҳамдулилло, очаҷон. Хоҳартай саҳарам занг мезана, абетам занг мезана, бегаам занг мезана, ҳамиқа занг мезана, ки Эй модар, эй модар, Худованд умршона дуруст кунад. Бовар ки, ман ҳамин қадар гаштам, ҳазорон ёру рафиқ, ҳазорон дӯст, ҳамкором ҳастанд, хатим акаву дудар доранд, не ки ҳар рӯз мара ҳамин хоҳару апом дар як рӯз 10 бора мешавад, ки занг мезананд. Мисол: «Додарҷон, чӣ ҳол дорӣ? Акаҷон, чӣ ҳол дорӣ? Чӣ камбудӣ дорӣ? Чӣ хизмат кунем?» Ҳазорон бор шукронашон барои буданашон. Аллоҳи меҳрубон умршонро дуруст кунад. Духтаранд, не ки ранги марданд. Ҳамиё ҳастанд ку. Ман, бовар ку, оча, фикр мекунем, ки дар барам панҷ шашта бародар дорам. Бидани ҳамиё ман бигем, ҳис намекунам, ки ман бародар надорам, ман ака додар надорам. Як бача бидан ман ҳис намекунам, барое ки ҳар лаҳза, ҳар минут аҳволи ман бохабар мешаванд. Раҷабалӣ, бачам, саҳар изанта мегирӣ, ман намедонам, ягон духтури ҳалол мебарӣ, ягон узии ҳалол мебарӣ, ягон ҷо мебарӣ, ки хабар мебиёрӣ, ки занат бача мекунад. Фаҳмидӣ? Агар ягон узии ҳалол бурдӣ, ягон ҷои созам бурдӣ, ки духтар гуфт, мебиёрӣ хона, сеткоҳоша мегирӣ, либосоша мегирӣ, мебарӣ, дар хони падараш мепартоӣ, мебиёӣ. Мада келини духтарзои дар кор неста, мада бача зоидатия. Фаҳмидӣ? Очаҷон, илтимос, очаҷон, ношукрӣ накунед. Духтарам яке аз неъматҳои Худованде, оча. Мо бояд ҳамеша шукргузор бошем, очаҷон, ки аввалин дараҷа фарзандои солим дорем. Модар, духтарам бошанд, ҳазорон бор шукронаи Парвардигор, ки солиманд. Одамо, очаҷон, 10 сол, 20 сол, 50 сол фарзандои инвалида нигоҳу бин мекунанд, ба тамоми нозукиҳо тарбия мекунанд, ғаму дарди амвора мекашанд, не ки ношукрӣ намекунанд. Очаҷон, очаҷон, биё, бас кунед ҳамин корора. Чӣ дар корай? Чӣ хеле ки хитон медонӣ, на як моҳ зиёд мешавад. Ягон ҷода ягон больница намонд, ягон УЗИ намонд, ягон ҷо ташхис намонд. Очаҷон, охи, очаҷон, ӯ чизеро, ки Худованд мехоҳад, ӯ чизеро, ки Худованд халқ кардан мехоҳад, очаҷон, агар мо Тамоми таҷҳизотҳои рӯи дунёро пеши пешра ҷамъ кунем биёрем, агар тамоми профессорҳои рӯи дунёро ҷамъ кунем биёрем, очаҷон, ӯ чизеро ки Худованд худаш мехоҳад ва Худованд худаш халқ кардан мехоҳад, очаҷони ман, ӯ чиз дигар намешава, очаҷон, ӯ чиз иваз намешава, очаҷон. Ира фаромӯш накунем. Ҳар чӣ ки Худованд худаш мехоҳад, хоҳ нохоҳ, ҳамон мешава, очаҷон, ҳамон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.